Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен, ай ҳаматон миннатдорум. имрӯз дар аэропорт амадед ва қарор дорем. Аввалан ин бародара мегем Парвоз ТВ ки канали қичада ютуб дора, бигем ранги худмон бародарҳое ки намефаҳманд роҳнамоӣ мекуна, билет ҳам мегира, мақсад одами надёж ниай ва ин бародаро бигем билет доранд. Мақсадмон чие ки мепурсем дар пеши хитон ва маълумот мерасонанд. Салому алейкум ака. ва алейкум ассалом. Шукрони Аллоҳ, саломат бошед додарҷон ки бародарои азиз, аввал ассалому алейкум ба кулли бинандагон ва подписчикои канали бародармон Абдуллотиҷӣ ва канали Парвоз ТВ. бародаро, аз ҳамагитон миннатдорум барои дастгириётон. Бисёр як хурсандие ки бародармон айна тӯли сол аз тамошо мекунем, ранги худмон ҳамкор мисол ай мо чанд қадамам пеш ҳастанд. хурсандона имрӯз дидем, вохӯрдем бо ҳамина, бо тасмим гирифтем ки якҷоя навор кунем ва ин бародаро ки дар ҳавои моанд хеле ки Абдулло бародар гуфт билет дорам ба тарафи ватан, ҳозир мепурсем. Гуфтани биди амин нафарҳое ки ай Урал компания билетшон ручной барои багаж худат бо як гап мезад. ҳатман. хоб бародарои азиз, бисёриётон вақте ки билет мегирен, билета тамоман аҳамият наметен. ҳатто вақте ки аз ман билет мегирен, ман беғарз билет ки компания равон мекунам, дар поёниш ҳар як билет ба тоҷикӣ регистрация, багаж, габарити, рушно ҳамаша менависонам. Бо занг зада мегӯянд ака инҷа англисия мо намефаҳмем. бародарои азиз, вақте ки шумо билет мехарен, ҳатман якум билета аҳамиятиен, дуюм ин ки ручнои ҳамаи компания габарит дора. як рӯз пеш як тағои занг зад, гуфт ки дар аэропорти Внуково аём ручноим ровна 5 кило, вале 5000 штраф мекарисанд. баъд хулоса говориш кардем, қоил шид ки ҳо ай ҳаҷми калонаш. бародаро, шумо ждат накунед ки кай компания шуморо проверка мекуна. аэропорт дуромади, сразу ручноита проверка ка омода ша, баъд регистрация бигзар, штобе ки 3500 штраф наспори, на сари худ вайрон, на мисол бародаро ё ки мода мисол занг зада гапҳои пастон баланд шава. барои ҳамин хитонам зираку ҳушёр бошем бародаро. хайр дожон бародаро мепурсем. Салому алейкум акаҷон. ва алейкум салом додарам. ҳазор раҳмат барои дастгириётон. Билета чанд харидем? Билета 15000 гирифтем, як 10 рӯз пеш. қимат буд. Ки омаден ки одамон 9000 10000 харидиям. бале, ҳозир бо арзун шуда. Ина ака Абдулло билет бигирен, иншоалло ки ҳамаи вазъиятҳоро мефаҳмонам, мегатон. Ручноитон зиёд бихай тугри каде? ҳамаш соси ҳазор раҳмати калон шумо дод. Проверка ҳама 100% гузашт. 100 баъзеора персидеста бдан баъзеора не документ чиқе буд. Документҳои мо шукри худо соз буд, гузашт ҳама соза. Як брашкора кам ҷарима кард. бале, мақсад бо ҳастанд дар берин тоҷикои худмон ки медуровану орам бо муомила меган. хай бо чун ҳамин документошон соз боша беташвиш. иншоалло мезгарин, соғ саломат мерин. таваккалтун ба худо. навоз дуроз нашавад, ягон бародар дига салом алейкум подписчикои канали якай Абдулло ва Парвоз ТВ. мо хай ҳамин бародаро билет гирифтем. бародар якай Абдулло ам ба бовария, якай мақсад Парвоз ам иам ба бовария. хай бародаро аэропорт хай ки тенҷа бародаро и хеле мақсад я хелодама документ акме рӯзи меша документ мепурсан, рӯзи меша меои документ намепурсан. хай насиба як насиби тақдирай. не хай соғ саломат мо гузаштем. айн бародаро бигирен. бародаро ҳардаш ба бовариянд. мардами тоҷик, мардами чӣ мегӯяд? мардам муҷид дар гуфтани худоҷон ҳамаша нигаҳбон бошад, доимо сарбаланд бошанд, хонобод бошанд. хай бародаро ин ҳаметон айн бародарои мо билет бигирен, ҳамё ҳардаш ба бовариянд. хай бохӣ дар паноҳи худо бошен. масъалаи дигарам хеле шояд видео дарозтар шавад. бисёр бародаро занг мезананд, мисол числа алиш кардан мешаванд. мега ки ака числар алиш карда кун, мақсад вай билета гирифтагия 20000, билет шидагия 10000. вақте ки мегӯӣ ки 2000 2500 компания пурсидеса, мега чӣ хел билети ма қимата, кози билет арзон шидагия. ҳамин инсон бародари раднои хидмаи фарзанди падармон. ма билета 12500 гирифтам, бо барои мақсад числаса алиш кардан. компания штраф кард, бо ма спордам 2200 рубл дига споридам. ана пилус нуним 10000 шидагия билет. акун намеша ки ма гӯшои акам бикашам ки биёи сума ра бите. ин бародаро насиба. ҳамин одаме ки мефаҳмад чӣ ситуатсия боша мефаҳмад.
لیکن من آدم اینو میفهمم اگر ری ساعت منید کنن ای مو میبینم برای همین خطا چی میگه که با یک کرم میپرسن بخشش برای مردم مهاجر مردم توجیک نفرایی که مقصد زنگیری و مقصد چی داره اگه چی میگفتی خدا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته مردم غریب خداوند خیر وطن سعد با وقت خیر با وطن بار بیاریم با کیسه پر دیگه طرف غریبات دعاگو بیوشیم بهترین سخنها که خدا چی که سلام علیکم اول شخصا خوب و نه کم ترک بلندتر که بخشش ده بله عبدالله او بعد از گیری همین تا ایرپورت اومدیم رفته سیم سفر داریم با وطن تا ادامه بوواریان بعد دلی پر هم بلیت گرفتن مرحمت بله اکه پرویز همش ادامه بوواری دارن گفتی سربالا هم باشه دادی که برای دکمه پرسی چه خبر نرمال نه گذاشتیم و اینا بسی باشه به تشویش خب جانم شما در روی سفید هر یک آدمی که تماشا کرد هر یک آدمی که دستگیر کرد همون پادپیسچیکو تا بگوست ها که مال تو بلیت بگیرن پادپیسا سکنه یک قسمش اوه نه کانالی اکای پرواز ام پرواز تیوی انگلیسی قطعا بله شاید بعضی ها دیدمشون برای که پرسموتروی نرمالی هم زدگی یک اختم بدونم با دستگیری کنن خیلی خدمت دستگیری نکنیم ان شاء الله دیگراش نمیکنن بله باقی پناه الله سلام علیکم باشه همتون گرم نیست